ҷоизаи беҳтарин дарвозабони сол ба номи Лев Яшинро дар мавсими футболи соли 2024-25 Россия кадом дарвозабон соҳиб мешавад? дар қатори номзадҳо дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва клуби футболи Ростов Рустам Ятимов пешниҳод шудааст ва зарур шуморидем ки дар ин бора ба шумо ҳарф занем. ҷоизаи беҳтарин дарвозабони сол ба номи Лев Яшин ҷоизаест ки ҳамасола ба беҳтарин дарвозабони мавсими футболи Русия дода мешавад. ин ҷоиза дар соли 1960 пас аз он ки мунтахаби Иттиҳоди шӯравӣ дар аввалин чемпионати Аврупо оид ба футбол соҳиби медали тилло шуд, таъсис ёфт. нахустин маротиба дарвозабони афсонавии Динамои Москав ва тими якачини СССР Лев Яшин соҳиби ин ҷоиза гардида дар маҷмӯъ 3 бор ин мукофотро ба даст овард. ғолибро ҳайати таҳририяи рӯзномаи Коммерсанти ин ҳуқуқро аз маҷаллаи шӯравӣ Аганёк гирифт муайян мекунад. овоздиҳӣ аслан миёни мухлисон гузаронида шуда, баъдан аз рӯи ин овоздиҳӣ коршиносон баҳои сазовори худро пешниҳод хоҳанд кард. Рустам Ятимов дар ҳайати дастаи Ростов ба яке аз бозигарони дӯстдошта ва беҳтарини он табдил ёфт. моҳи май ӯ беҳтарин бозигари вохӯрии нимниҳоии ҷоми Русия 2024-25 дониста шуд. клуби ӯ Ростов имсол Спартаки Москавро 2 маротиба мағлуб карда ба суперфинал баромад ва дар ин шоҳроҳ аз ЦСКАи Москав мағлуб гардид. Рустам Ятимов 13 июли соли 1998 дар Нижний Новгород ба дунё омада дастпарвари клуби футболи Волгаи ин шаҳр мебошад. Рустам аз тобистони соли 2018 дар раи Истиқлол ҳунарнамоӣ мекард ва дар ин муддат бо даста қаҳрамони 6 каратаи Тоҷикистон, барандаи 4 каратаи ҷоми миллӣ, инчунин суперҷоми Тоҷикистон гардидааст. ӯ ҳамроҳ бо даста ба марҳилаи 8-1 ниҳоии Лигаи Чемпионони Осиё дар соли 2021 роҳхат гирифта буд. Рустам дар ҳайати мунтахаби кишвар 47 бозӣ гузаронида. ӯ беҳтарин дарвозабон дар соли 2022 ва беҳтарин футболбони Тоҷикистон дар соли 2023 эътироф шудааст. Рустам соли 2024 ба дастаи Ростов гузашта фаъолияташро дар баробари ЦСКА шурӯъ кард. дар мавсими соли 2024-25 дар ҳайати Ростов 26 вохӯрӣ гузаронид. тибқи фарзаи портали Трансфермаркт нархи дарвозабони мунтахаби миллии Тоҷикистон Рустам Ятимов дар бозори ҷаҳонии футбол ба 1,5 миллион евро баробар шудааст. ӯ гаронтарин дарвозабон дар минтақаи Осияи марказӣ боқӣ мемонад. дар маҷмӯъ ҷоизаи Лев Яшин 61 маротиба дарвозабонҳо дода шудааст ки 31 тоаш дар СССР ва 30 тоаш дар Русия номбар мешавад. аз ҳама бештар ин мукофотро дарвозабони Спартаки Москав Ринат Дасаев гирифтааст ки ба 6 адад баробар мебошад. соли 2013 рекорди ӯро бозигари дигари клуби марказии варзиши артиш ёхуд ЦСКА Игор Акинфеев фатҳ карда ҷоизаи ҳафтуми худро соҳиб шуд ва ҳоло бо 11 ҷоиза бори дигар миёни дарвозабонҳо аст ва ӯ дастнорас мебошад. Акинфеев имсол ҳам дар қатори 20 дарвозабони муддаӣ барои ҷоизаи Лев Яшин мубориза мебарад. тибқи овоздиҳии мухлисон ҳоло Рустам Ятимов бо 37618 овоз дар ҷои аввал аст. дар зинаи дуввум бо 13861 овоз Станислав Акацев дарвозабони Краснодар ки беҳтарин дарвозабони мавсими гузашта гардид қарор дорад. Евгений Латишонок дарвозабони Зенит бо 12915 овоз зинаи сеюмро ишғол мекунад. ва Рустам Ятимов дар сайти Коммерсант овоз диҳед.